салому алайкум бардори азиз, сӯзин хубен, саломатиятон хубай, бачаҳои ғариб ҳама каса хубен. Хоб, хушомадед ба канали мо, ба канали Далер офисиал. Канали мо фақат мошинҳои арзон қабул мекунад, мошинҳои молодёжни. Ҳама каса видеоро тамошо мекунем, ба канал лайк мемонем, подписатсия мекунем, подписатсия. Зангулачарам зекунем, так што видеои баъдинаро қабул кунем. Агар шумо ҳам ягон хона, мошин, замин, квартира, ягон маҳсулот чизе барои фурӯш дошта бошед, марҳамат сурат маълумотро дар ин васита бургон кунед. Мо дар видеоҳои баъдина дар реклама мегузорем. Ва фикротонам дар комментария бинависед. Кадом намуд мошинҳо лозим аст, аз ки ҷои Тоҷикистон лозим аст, мо ҳатман фикри шуморо ба назар мегирем ва видеоҳои ҷолиб пешниҳод мекунем. Ва ҳамаи шумо тамошои фароғат бародари гиромӣ, мегзарам ба эълони мошин.